ман бояд ин хонаро фурӯшам. ин моли фарзанди хурдӣ аст. то паго вақт хонаро холӣ кун. додарҷон, охирин хона хонаи падариамон ба мо мерос мондааст. дар вақташ гуфта будем ки дар ин ҷо мон хона аз они туз, вале худ норозӣ шудиву гуфтӣ ки ман дар ин хона ба ин деҳот зиндагӣ намекунам. рафта дар шаҳр хона гирифтиву хона аз они худатон гуфта будӣ. эй, хона аз ман аст. худат медонӣ ку. биё гапро дароз накун. додарҷон, ҳадди ақал ба ман каме вақт деҳ. ман ҷое надорам. зану фарзандонам дар берун мемонанд. дар вақташ бояд фикр мекардӣ. ман коре ба мушкилоти ту надорам. муҳим хонаро холӣ кун. салом акаҷон. узр, ту ҳамин поёнтар намебаред акаҷон? ман такси нестам. илтимос акаҷон, пулашро медиҳам. гап дар пул нест. якумаш ки ман такси нестам, дуюмаш ман ба он тарафам рафтани нестам. илтимос, хоҳиш мекунам, дар торикӣ мондам, мошин нест. то ҳамин поёнтар, илтимос. меравем ака. акаҷон, ҳамон бародарро ҳам гирем? охе бача, ҳамин худатаку гирифтам. бо чӣ маҷбур мекунӣ каси дигара гирем? охир акаҷон савоб мешуд. ӯ ҳам дар роҳ мондааст, бинед. туи қадар якрав ҳастӣ. салом акаҷон, ту сайр роҳа намебарем? Ши? اینجا دمان کنه اکاجون میشوم. قامت کلام اکاجون. بچه بابا تلفن هزار آماده کن یک چیز پرسم بابا رسمی که در بالای تلفنات هست او کی؟ رحمتی برادرم مایلش
агар акаҷон сабаб мешуд ӯ ҳам дар роҳ монда сояд. эй хона аз ман аст, худат медонӣ ку. биё гапро дароз накун. додарҷон, ҳадди аққал ба ман каме вақт деҳ. ман ҷое надорам. зану фарзандонам дар берун мемонанд. ҳо додарҷон, хушҳолам ки занг задӣ. боз бевақтӣ ба роҳ баромадӣ. алло. сулаймон, ба ту чӣ шуд? алло. ман коре ба мушкилоти ту надорам. муҳим хонаро холӣ кун. маро бабахш бародар.